ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз мехостам роҷиб ба нафароне ки забони модарии худро фаромӯш кардаанд тафсилоте диҳам. мо тоҷикон ҳар куҷое набошем бояд якдигарро дастгирӣ ва ҳурмату иззат кунем, вале мутаассифона ин хел нест. ман мехостам мисоле аз кору фаъолияти худам ба шумо нақл намоям. вақте ки ба ҳайси тарҷумон дар яке аз кишварҳои хориҷ кору фаъолиятамро шурӯъ кардам, яке аз сангпартоён ба ман аз кишвари Тоҷикистон буданд, яъне ки миллати тоҷик буданд, ки худашон низ аз падару модари тоҷик ба дунё омаданд, вале бо забони модарии тоҷикӣ сухан гуфтан барояшон ор буд. дар байни чандин нафарон ки ба ман омада расид, гуфтанд ки какая-то таджичка приехала и работает переводчиком. ҳол он ки ман не какая-то таджичка, манам мисли онҳо тоҷик зан будам, ки ман дар онҷо бо ҳукумати онҷо сару кор доштам ва ҳар чизе ки аз дастам меомад номи тоҷикро баланд мебардоштам ва кӯмак низ мекардам. ба маъракаҳои ҳукуматӣ маро даъват мекарданд ва соҳиби чандин раҳматномаю тӯҳфаҳо шудам. ман баъзи миллати худамро намефаҳмам. чӣ лозим кинаву бадбинӣ ба ҳаммиллати худат? забонҳоро донистан хуб аст, вале забони модарӣ бояд барои мо дар ҷойи аввал истад. мо ҳар куҷое набошем, бояд забони модарии худро аз ҳама боло донем. боре ба автобус ба куҷое рафта истода будам ки аз Тоҷикистон пайвандон занг заданд. қариб 15 дақиқа гап задем. азбаски автобус он қадар серодам набуд, ман низ роҳат гап задам. вақте ки гапам ба охир расид, марде тақрибан 65-солае пурсид ки шумо бо кадом забон гап мезанед? гуфтам бо забони тоҷикӣ. боз нафаҳмид. гуфтам бо забони форсӣ, дарӣ, тоҷикӣ. гуфт ки ман забони шуморо намефаҳмам, вале ин қадар забони маҳину гуворо доред, ки ба ман хеле хуш омад. барои ҳамин аз забони ширини тоҷикии худ шарм надоред. ҳар куҷое бошед гӯед ман тоҷикам ва забони модарии ман тоҷикӣ аст ва бо ин низ фахр мекунам. беҳуда шоири ширинкалои мо лоиқ шеъралӣ нагуфтаанд. ҳар ки дорад дар ҷаҳон гум кардае, дар замину дар замон гум кардае. ин нишон аз гум кардаеву дигаре хештанро бо нишон гум кардае. ин яке бахти ҷавон гум кардааст, дигаре ранҷи равон гум кардааст. ин яке гар ними нон гум кардааст, дигаре ними ҷаҳон гум кардааст. ин яке ҷону ҷигар гум кардааст, он яке шӯру шарар гум кардааст. ин яке гум карда гар моли падар, дигаре панди падар гум кардааст. гар яке бому даре гум кардааст, дигаре ному фаре гум кардааст. он забони ҳамдилӣ гум кардааст, ин забони модарӣ гум кардааст. аз тамоми ину он гумкардагон зиштрӯтар нест дар рӯи ҷаҳон, зон ки гум карда забони модарӣ ҳарф гӯяд боз ту бо чандин забон. бок не гар доварӣ гум кардааст, ё умеди сарварӣ гум кардааст. заҳр бодо шири модар бар касе ки ӯ забони модарӣ гум кардааст. он яке қадри сухан гум кардае, дигаре боғу чаман гум кардае. аз забони модарӣ гум карда лек мерасад рӯзе ватан гум кардае. ба ҳамаи мардуми тоҷик аз худованди меҳрубон талаб мекунам, ки доимо сари баланд, некномӣ, сарфарозӣ ва тамоми хушиҳои зиндагиро ба ин миллати ман фароҳам биёр.